ассалому алайкум бародарон, салому алайкум мухлисои канали Таҷи хариду фурӯш. Дар навори имрӯза 15 мошини фурӯшие ки комбайни гандамхӯронак беҳад мошинои арзонанд. Ҳатман видеонаворро ки то охир тамошо кунед, дастгирии худро фаромӯш накунед. Бародарам, як дона лайка биҷиқед барои пешравии канали мо. Худо нигаҳбонтон боша. Агар меҳмон бошед, дар канали мо ҳатман подписатсия кунед. Бародаро, дар шумо чӣ хели мошини маъқулай, чӣ хели хонае ки маъқулай, ҳатман дар комментария бинависед. Иншаалло мо баҳри шумо пешкаш мекунем. Худо нигаҳбонтон. Видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед. Курси имрӯза дар рӯи экрани шумо. Якум мошини фурӯшӣ. Дайвонекси соли баромадаш 1997 солай. Бародаро, сӯзишвориш бензин газай, кузов седанай, объем мотор 1.5, коробка передачи механикай. Мошин садай мега, ягон дард надора. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 13000 сомонӣ мега ки бо мега савдо карда мешавад. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумои занг занед, бештар маълумотро соҳиби мошин худаш мерасонад. мошин дар хидики Душанбе. бародарои азиз, нархиш 13000 сомонӣ. дуюм мошини фурӯшӣ. Toyota Avalon соли баромадаш 2007 солай. сӯзишвориш бензинай, кузов седанай, объем мотор 3.5 бародарон, коробка передачи автоматай. мошин атличнай мега, ягон айб надора. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ҳуҷҷат дорад. нархша 124520 сомон мега ки бо савдо карда мешавад. мошин беҳад хуба, ягон дард мега надора. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо, марҳамат занг занед. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. марҳамат занг занед, бо савдо мешавад. сеюм мошини фурӯшӣ. Toyota Avalon соли баромадаш 2011 солай. бародаро, иш сӯзишвориш бензинай, кузов седанай, объем мотор 3.5, коробка передачи автоматай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. ҳуҷҷатҳо 6 моҳи дига муҳлат дорад мега бародаро. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 145000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо, марҳамат занг занед, бештар маълумотро соҳиби мошин худаш мерасонад. чорум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2114 соли баромадаш 2007 солай. сӯзишвориш бензини холияй бародаро, кузов хачбегай, объем мотор 1.6, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, садай мега. техпаспорт то августай. мехари фақат ҳай мекунӣ бародаро, ягон мега дард надора. нархша 19999 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. касоне ки харидори бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо, занг занед, бештар маълумотро гуфтагие ки худам мерасонам. нархша гуфтем 19999 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. мошин ягон дард мега надора. марҳамат занг занед, рақамҳо дар рӯи экрани шумо бародаро. панҷум мошини фурӯшӣ. Daewoo Lacetti мошини арӯзкашак соли баромадаш 2009 солай. сӯзишвориш бензинай, кузов седанай, объем мотор 1.8, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Абдураҳмони Ҷомӣ. нархша 50000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешава мега. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо, марҳамат занг занед. мошини хубай, ягон дард мега надора. фақат мегирӣ дар рӯзои бозор ҷаҳдат мекунанд, арӯз мекашӣ. ина рақамҳо дар рӯи экрани шумо. нархша гуфтем 50000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. марҳамат занг занед, бештар маълумотро худаш мерасонад. шашум мошини фурӯшӣ. Daewoo Kielo соли баромадаш 1994 солай. сӯзишвориш гази холияй бародаро, кузов седанай, объем мотор 1.6, коробка передачи механикай. мега срочно мефурӯшам, ҳуҷҷат надорад бародаро. илтимос мега беҳуда зангам назанед. нархиш 9000 сомониш мега ки бо мега савдора мешавад. ина бародаро 9000 сомонӣ. мошини хуба, ягон мега дард надора, фақат ҳуҷҷат надора. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо, марҳамат занг занед, бештар маълумотро худаш мерасонад. ҳафтум мошини фурӯшӣ. Mercedes S-Class соли баромадаш 1996 солай. сӯзишвориш бензини холияй бародаро, кузов седанай, объем мотор 1.6,
бародаро бахшиш 1.8 коробка передачи механикай. Мошин отличная мега, ягон дар надора, мошин хубай. Мошин қарор дорад дар ноҳияи айнӣ. Нархша 41000 сомонӣ мега ки мега бо савдо мешавад. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед, бештар маълумотро соҳиби мошин худаш мерасонад. 41000 сомонӣ, нархиш Мерседес. марҳамат занг занед. ҳаштум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2111, соли баромадаш 1981 солай, сӯзишвориш бензин газай бародаро, кузов седанай, объем мотор 1.5, коробка передачи механикай. Мошин харошияй, ягон айб мега надора, фақат мегири ҳай мекунӣ. хай хитон бини 81 сол чихелай. нархша 4750 сомонӣ мега ки мега бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумои марҳамат занг занед. мошин қарор дорад дар ноҳияи Ашт. марҳамат занг занед, рақамҳо дар рӯи экран. нӯҳум мошини фурӯшӣ Opel Astra G, соли баромадаш 2001 солай, сӯзишвориш бензинай, кузов хачибегай, объем мотор 1.6, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. харидори аниқ мега занг занад. 1 сола ҳуҷҷат дорад. кондитсионериш фақат кор намекунад, мега 350 сомонида соз мешавад. ина бародаро, мошин қарор дорад дар шаҳри ноҳияи Балжувон. нархша 45000 сомонӣ мега ки бо мега савдо карда мешавад. ина бародаро, Opel Astra G 2001 солай. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед, бештар маълумотро шод мошин аз соҳиби ҳамин мошин худаш дастрас намоед. даҳум мошини фурӯшӣ бародаро, ина комбайни гандумдравак д намудай беҳад хубан мега, ягон дар надоранд, фақат мегирӣ кор мекунӣ. нарх дар ҳолати хуб қарор доранд мега. ина бародаро, хутон бинед. ё алафдравак ё гандумдравак, аниқша ман намедонам бародаро. хайна рақамҳо дар рӯи экрана хутон мегиред, занг мезанед, бештар маълумотро шояд худаш бирасонад. нархша 6000 сомонӣ мега. ҳами гандумдравакан ё алафдравак қарор дорад дар шаҳри Бобоҷон Ғафуров. марҳамат, бештар маълумотро ба рақамҳои болои экран буда занг занед, пурсед. 11 мошини фурӯшӣ BMW 7, соли баромадаш 1997 солай, сӯзишвориш бензини холияй бародаро, кузов седанай, объем мотор 2.8, коробка передачи механикай. дар ҳолати хуб қарор дорад. тонировка документҳо то феврал 2021. ина бародаро, нархша 40000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. нархша 40000 сомонӣ мега. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумои марҳамат занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мошин пурсон шавед. 12 мошини фурӯшӣ Toyota Camry, соли баромадаш 2009 солай, бародаро, сӯзишвориш бензинай, кузов седанай, объем мотор 2.4, коробка передачи автоматай. мошин дар ҳолати беҳтарин мега қарор дорад. мотор, коробка, ходовой, балоно садай мега. срочно мақсад мефурӯшмаш мега. нархша 90000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. ина бародаро, мошина хитон бинед, дуруну берун ҳамаша дар ҳамин суратҳо ҳаст. касоне ки харидори марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. нархша 90000 сомонӣ мега. марҳамат занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мошин пурсон шавед. 13 мошини фурӯшӣ Daewoo Lacetti, соли баромадаш 2007 солай, сӯзишвориш бензин газай, кузов седанай, объем мотор 1.6, коробка передачи механикай. мошин хароши состояние мега. мақсад мошин хуба, ягон дар надора. мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. нархаш 35000 сомониш мега ки бо савдо карда мега мешавад. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумои марҳамат занг занед, бештар маълумотро нашод документ, нашод ходовой, нашод дигар чизош ҳамаи соҳиби мошин гуфтагия худам мерасонам. ина рақамҳо дар рӯи экрани шумои марҳамат занг занед бародаро, бештар маълумотро худтон бифаҳмед. 14 мошини фурӯшӣ Opel Astra F, соли баромадаш 1998 солай, бародаро, сӯзишвориш бензин газай, кузов караван, объем мотор 1.6,
коробка передачи механикай. Ягон камбудӣ надорад мошин мега. Мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар Қурғантепа. Нархша арзон мега бародаро 34000 сомонӣ ки бо мега савдо карда мешавад. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 15 мошини фурӯшӣ. ваз 2109. соли баромадаш 1996 солаи сӯзишориш бензин газай. кузов седанай бародаро. авио мотор 1.5 коробка передачи механикай. мошин хубай мега. хетон ин аст дар сурат бинӣ бародаро. бо занг занед аз соҳиби мошин худаш пурсон шавед. нархша 10000 сомонӣ мега. дар 10000 сомонӣ ҳамин састаянира бародаро меёвед. мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар Қурғантепа. нархша 10000 сомонӣ мега. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед пурсон шавед.